Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сомониён TJ. Оиди як қонуни нав дар бораи танзим дар Ҷумҳурии Тоҷикистон суҳбат мекунем. Ҳатман дар видео лайк монен ва бо диққат то охирша тамошо кунен. Аввалан дар ҳаминҷа ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунам ки агар нафарҳое ки мехоҳен ба 10 сомонӣ соҳиби 40 дона падарка бошен, комментарияи ҳамин видеоро бубинен, як номери WhatsApp закрепит кардагие. Дар ҳамон номер бидроен салом бинависонен ва информатсияи пурраш аз WhatsApp дар шумо мерава. ҳаракат кунен бародаро, дастгирира хуб кунен. Қонуни нави танзим чӣ мумкин асту чиҳо не. Барои ҷашни зодрӯз ва тӯи бодабдаба то 100 000 сомонӣ ҷарима таъин карда мешавад. Санаи 19 соли равон парлумони кишвар Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзим ҷашну маросим дар Ҷумҳурии Тоҷикистонро қабул намуд. Қонуни мазкур дар сомонаҳои расмӣ ва рӯзномаи Ҷумҳурият нашр шуда, аллакай эътибори қонунӣ пайдо намудааст. Сокинони кишвар бояд минбаъд тӯю маъракаҳои худро тибқи ин қонун гузаронанд. Мувофиқи қонуни нав ҷашну маросимҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон бо тартиби зерин гузаронида мешавад. Яъне ки қонуни танзим дар Ҷумҳурии Тоҷикистон санаи 19 июни соли равон аллакай қувваи қонунии худша пайдо намуд ва ин қонун асос барои исрофкории шаҳрвандон мебошад. Мисол, ҳар як чизеро ки ҷашн мегирем дар доираи оила бошад ва дар доираи қонунгузорӣ бошад. Ҷашни зодрӯз ба таври ихтиёрӣ танҳо дар доираи оила гузаронида мешавад. Номгузорӣ, гаҳворабандон, чилагурезон ва маъракаҳои дигар вобаста ба таваллуди кӯдак дар доираи оила бе забҳи чорво ва хизматрасонии ҳунармандон баргузор карда мешавад. Гузаронидани маъракаи ақиқа низ манъ мебошад. Ҳамин хурсандиҳое ки мо номбар кардем, ҷашншон танҳо дар доираи оила гузаронидан мумкин мебошад ва ҳамчунин бе хизматрасонии ҳунармандон, яъне ки беҳофизӣ гуфта дар назар дорем. Ва ҳамчунин дар рӯзи Иди Рамазон ва Иди Қурбон дастархони камхарҷ бояд ороста шавад. Маросими хатнасур дар доираи оила бе хизматрасонии ҳунармандон гузаронида мешавад. Хатна бо розигии падару модар дар давоми як моҳи баъди таваллуди писар дар муассисаҳои тиббии дахилдор бо тартиби муқаррар намудаи мақоми ваколатдори давлатӣ дар соҳаи тандурустӣ ба таври ройгон гузаронида мешавад. Яъне ки маросими хатнасурам дар доираи оила бояд гузаронида шавад ва берун аз оила меҳмонфайродкунӣ ё ки ягон ҳофизфайродкунӣ манъ мебошад. Ва агар ки падару модар розӣ бошанд вақте ки фарзанд ба дунё мебиёяд, то муддати 1 моҳа аз ҷониби соҳаи вазорати тандурустӣ кӯдак мақсад ройгон хатна карда мешавад. Хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, ин буд қонуни танзим ки рӯзи 19 июни соли равон қабул гардид ва мо дар бораш то ҳадди имкон чизое ки информатсия буд гап задем ва ба шумо фаҳмондем. Акнун саволҳои шуморо хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем, бо диққат бошед. Як кас нависондаи раҳмат додари Апаш: Аллоҳ нигаҳбонат бошад. Хуб ҳаст ки чизҳои ба мо лозимаро хабар медиҳед. Зинда ва сарбаланд бошем, мардуме ки моро тамошо мекунед ва моро дастгирӣ мекунед. Як каси дигар нависонда: Ассалому алайкум акаи Сорбон. Дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин синни соли даъваткунӣ ба хизмат аз чандсолагӣ муқаррар шудагиай ва правагирӣ ҳамирам як кам тарак мефаҳмондӣ. Синни соли гирифтани шаҳодатномаи ронандагӣ, ҳуҷҷати ронандагӣ аз 18 сола муқаррар шудагиай ва даъваткунӣ ба хизмати ҳарбирам аз 18 солагӣ муқаррар шудагиай. Абубакр нависондай: Ака гапи туғрияй, не ки кадомера аэропорти Внукова войдварени карда рӯӣ кардесанд шуна. Айдина моя қапидагиян 109 кас ҳозир дар аэропорти Внукова хованд. Худованд кунад ки мардуми тоҷик дар ҳар куҷое ки бошад худо нигаҳбонаш бошад ва худованд аз ин мушкилиҳо ҳар як миллати тоҷика раҳо бикунад. Як кас нависондаи: Салом акаи Сорбон. Масъалаи савдо фруктая мумкин нест ми? Ҳозираш дар ягон чиза манъ кардагӣ нестанд дар мавзӯи савдо кардани шаҳрвандои хориҷӣ дар бозорҳо. Танҳо як лоиҳа пешниҳод шудагие ки на мақсад то 1 январи соли 2025 дар нуқтаҳое ки шаҳрвандои хориҷӣ ба савдо машғул мебошанд маҳдудият ворид карда шавад. Як кас нависондаи: Салом алайкум ака. Ҳамин сабаби гардондан аз аэропорт дар чӣ бошад? Як пирра мефаҳмонди ака. мо дар ин мавзӯъ аллакай чандин бора гап задестем. Яке аз сабабҳош ҳамин мебошад ки ному фамилия агар иваз кунанд.
яке аз сабабҳош ҳамин мебошад ки агар надонед пеши кӣ рафтесен ва ҷои кортон дар куҷо ва ҷои зистон дар куҷо ва боз яке аз сабабҳош ҳамин мебошад ки дар аэропорт гуфтугӯ кардан наметонед бо кормандони фурудгоҳ, яъне забони русиро надонистан. Анами қадар мақсад сабабҳои муҳимаш ҳамин мебошад бисёртар. Муҳаммад Дависондай: акаи Сорубон чанд бор шид савол метиҳем ҷавоб наметӣ. Мегуфтӣ ки парвоз аст ва яъне билет метиҳанд. Илтимос ҷавоб диҳед. Хизмати алтернативиро дар назар дошта бошӣ. Агар не, вақте ки аллакай аз 18 сола мегзаред, шумо метавонед барои гирифтани ва яъне билети хизмати алтернативӣ муроҷиат кунед. Як кас нависонда: ассалому алайкум ака. Амнистия кай мешавад ака? Дар мавзӯи авфи муҳоҷирон ҳозира шуда ягон информатсияи нав нест ва чизе ки аниқ нестае дар бораш ҳичи гуфта шидагӣ нестае. Мо аз пеши худмон дар ун мавзӯъҳо низ гап зада наметонем. Хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.